Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе наворо сар кардем аз панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, собиқ ноҳияи Калхозобод. Дута гови гусоладор, якта сияҳу якта кабуд. Якта харидор рӯзи атша савдо кардааст. Рӯзи аниқ карда ба шумо нишон медиҳем. Саҳар бега 10та шир дора. Гуфтааст соҳибаш. Ширам харидагия. Мана чой-чой. Гусалаш мода. Гусалаш мода. Не, соҳиби мол ҷои пулгириша 23 ҳазор мега, харидоро 20 100 сомонӣ кардааст ҳами гова. 20 100 сомон харидор кардааст бародаро. И кабуташ 16,5 ҳазор муомила дорад. Ирам гусолаш мода. 20 100 сомон кайса. Ира чанд кат бозор? Бозор ира кат то 14 800 кайса. То 14 800. 20 100 сомон бача. Кабута. На якта гови пирда ҷанҷол ай уҷа бародаро. Якта гови пирда ҷанҷол ай. 15 ҳазор ҷои сумгириш соҳибаш мега, гусолаш буқача. Гов гови хизматча кардаги гов ай, гусолаш буқача. Мана чочош. 14 400 харидор кардааст ай бародаро. 15 ҳазор соҳибаш мега, ҷои сумгириша. Ина уҷа ҷанг ай барои ҳами гов. Савдош да уҷа рафтест айнаки. Гусолаш буқача. Шириш чанд қай саҳар бега? 10та. Саҳар бега 10та шир. Не буқача шай бародаро. 14 400 харидор кашокаш дорад. Ина якта гови ёши якум гусола. Гусолашам хел стойкадори чор-пинҷаи хушрӯа. 25 ҳазор мега, муомила дорад. Сути қанча екан бuna? 10 litrgacha sut beradi. То 10 литра шир медодааст бародарон. Чочоша дидена савзӣ бор ина. Ако чанд вақташа намедонаму, чочош калон калони хушрӯ буда. Растаянашонам кушод кушоди соз. 25 ҳазор муомила дорад. То 10 литра шир медодааст, гусолаш мода. Гусолаш хушрӯ айнаки. Мана. Bolasini ham bolasi. Гусолаш ина. Гусолаш я. Buzov. Xo'p, bozor qancha qildi? Bozor 21 gacha qildi. То 21 ҳазора кардааст. Барои молкунӣ иншоалло моли хуба. То 21 кардааст. Ба гуфти соҳибаш. Савдо шуд бародаро гови гусоладор қатъи гуноҷинчаш. Гуноҷинчаш хеле калон шудагиай. 12 800 сомонӣ савдо шуд. 12 800 мана гуноҷинчаша. Мана бародаро. Очаву бача. 12 800 сомонӣ савдо шуд. Бародаро гови гусоладори якум гусола, гусолаш мода. Говаки ёши бур. 16 ҳазор муомила дорад бародаро. Шириш чанд қай? 4 литр. Саҳар бега 4 литр шир дорад. Мана чочош. Бозор чанд ка? Бозор. 14,5, 14 600, 14 800 карда истад. Марҳамат. Ина бародаро гови гусоладори Галштен омадааст. Гусолаш мода. Мана чочош. Гови аҳлай. На гусолаш. Гусолаш бародар. Нарх навош 32 ҳазор муомила дора. Ира бозор харидоро ози 26 ҳазор як аз кард 26 та надод бародар. 32 ҳазор муомила дора. Хонада бо доштааст. Канали Маъмур Азия. Якум гусолаш буда бародар. Галштейн. Я савдо шуда бояд дига гови оча бача беяк, а бача я минут без 13800 сомонӣ савдо шуда бародар. Ҳуноҷиниш зур буда. 13800 оча бача савдо шуда. Ина бародаро савдо шудага якта буқаи ғавс, буқаи хушрӯ барои бастан. Я тамошо кунед. Ва пешаи нархша гуфтан шумо худтон нарх монем бародаро. Ҳаминҷа я пауза кунед, нархша дар комментарий шумо бинависед, ман охирида нархша гап мезанам. Лекин ҳатман нависед нархша. Аввал гӯш накунед, фикрҳои худтонро нависед, баъд гӯш кунед бародаро. Ина ҳамин буқа 11300 сомонӣ савдо шидагия бародаро. Тақрибан 1,5 сола, тақрибан 11200 сомонӣ. Савдо шид барои буқа, барои бастан. 14700 сомонӣ савдо шид. Мана. Ай қафош тамошо кунед. Ай пешам тамошо кунед. Зур ба қаб кардем шанеки. Ана хелам кала бинед. Хелда майда метавонед ки. Мана ҳолати аслиш. 14700 барои бастан савдо шид. 17000 ҳардуш савдо шид бародаро буқачаҳои Карпат. Ина сумша ҳисоб дора болои наи бародар. 17000 сомонӣ ҳардуш як ҷоя савдо шид. Бо даъво салқини зур шид неки. 17000 сомонӣ ҳардуш як ҷоя. Савдо шид манаи буқачаи сияҳ. 65 50 6 райони 5, райони 5 меравад. 6550 ё 500? 6500 савдо шидагия. Ноҳияи 5 мерафта. Савдои ҳамин буқача рафтааст бародаро. 7000 сомонӣ харидор кардааст. 7000 рона. Азиз кашокаш дорам бародаро. 7000 кардааст, узрашта додагӣ нест. Яке савдоай. Мумкин бития, мумкин натия. Хоб, нархи буқачаҳо бо сета буқача 23000 мега, не ҳардуша 13000 бозор пурсидааст. Ира 8000 кардааст бозор. Калониша. Тоқа. Хушрӯ тамошо кунед. Кадом дутаи дига бо буқача савдо шид 7000 14000 сомон ҳардуш як ҷоя. Мана. Я сумоша ҳисоб дора. Зур ба қаб карда меша. 14000 сомонӣ ҳардуш як ҷоя савдо шид. 7000. Ина нархи бузғолу 400 сомонӣ муомила дора, бо ҷудо карда бигирӣ. 5 та така, 2 та мода. Чанди рафтеста? Агар яҷоя бигирам 280 надодум. 280 сомӣ кадай надодааст яҷоя. Муомила мекунем, ман 400 натам, ман савдо мекунем. 280 яҷоя надодааст. Майдан калон ҳамаш подряд 250. Не, ака, бовар ка ака. 280 надода, чӣ хел бо 250 мепурсӣ? Мо надидем, ҳар кас Не, ака. Не, ваям ростша гуфтеста кохи. Ака харидор ҳамиҷа истодагӣ ай, мақсуд боша ина савдо. Ина дута барра савдо шудеста бародаро, ям нару, ям мода. 800 сомонӣ харидор кардаеста. Соҳибаш ай 1000 боло мега. 800 сомонӣ кардаеста, ки харидори аниқа. Нару мода аралаш баррачо. Моли куҷой? Моли Калхозобод. 1000 сумӣ гуфте, на? 1200 муомила. Чанди рафтеста ба? Чанди рафтеста? 950 1000 сумӣ ҳам додесте мега бародар. Нар мода аралаш молои Калхозобод Балхи. 650 бузғолу. 650 када, на? Нар мода? Ҳар душтака чанд? 650 бозор кадагия. Нархи бузғолу. Назан. Базур гаштем хуб. Хоб, ина 800 кадия? 800 сум. Нар мода аралаша ё чӣ хела? Нар мода аралаш. Дута нар, дута мода. Хоб, ина бо нархи баро. Наиш 1,5 ҳазор муомила. Олай? Вай. Nechi qildi bozor? Ина бо баро, барое ки алафхӯр шудаgan. Иш 1,5 ҳазор. Ular nechidan dedingiz? Ular 11dan so'rayapti. Xo'p, 11 pursidaysan. Biz 13 so'rayapman. 1300 lira pursidaysan bozor. Nosha 11. Ина гӯсфандои баррадор 4000. Ҳамҷа 4таш оча бача будааст баррадор. 4000 муомила дора. Бозор ҳозира ашта ягон нарх аниқ накарда мега. 4000 муомила ҳаст. Ина Маъмур Азия. Ина нархи баррачо. Хоб, 2200 қушқор, а? 2200. Инош 2000. Ягонта фурӯхтен? Чанди рафт? 1800 амроша додагия бародаро. Ино айшир баромадаги алафхӯр, эмхӯр ба ҳузур ба дили пур гирифтан мегире. Молои не бародар. Майдош чандия майдош? 900 муомила ҳаст. Дуташа 1,5 ҳазор доде, на? Дуташа 1,5 ҳазор амрои амира дода. Савдо шуда гӯсфанди баррадор 3300. Мана барраш шқорча буда. 3300 сомонӣ. Бародаро, навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Қариб ина 14 минут шид навора. Ҳамаи намуди молоро навор кардем бародаро. Касе то ҳаминҷаша тамошо кард, дар комментарий рақами 44 нависед. Барои ман бифаҳмам чанд кас то охира тамошо кард. Хоб, касоне ки дар канал меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавед, лайкҳоро фаромӯш накунед, фикротонро дар комментарий ҳатман бинависед бародаро.